Раис намегирям, хеле очки омада подарка кунем комёчи. Хиёл мекунӣ дунё бедарвозае? А? Эй! Хиёл мекунӣ ин кори ту беҷавоб мемонад? Дар ҳаёт фаромӯш накун, ба хотири пул кор кардан, меҳнат кардан, заҳмат кашидан, арақи ҷабин резондан ин шараф ай, ин баномусӣ ай. Лекин дар ҳаёт ба хотири пул як нафари бегуноҳа туҳмат кардан, дуздӣ кардан, ҳаққи як каса хӯрдан, фанду фиреб кардан ин беномусию бешарафӣ ай, ин бадбахтиву ноадолатӣ ай. Фаромӯш накун. Фаҳмидӣ? Аризата бинавис. Ай пага ма қадами нопокта набинем дар ҳамин корхона. Фаҳмидӣ? Дар мо фанду фиреб, ҳаққи як каса хӯрдан, як каса туҳмат кардан, як каса зулм кардан ин хеле гап нест. Мо ҳалол кор кардем, нони ҳалол хӯрдем ки ба ҷо омадем расидем. Фаҳмидӣ? Ба ҳаромхӯрӣ ба нокасӣ мо соҳиби обрӯ, соҳиби нон нашидем. Нафшая биҷа. Нафша травитестам. Раис, ҳам мумкин шӯхӣ карда. Бадбахт. Мумкин шӯхӣ карда, хай бибахшедиш, раис. Шодӣ, биё иҷа. Шодӣ, биё иҷа. Чӣ хеле кади шудӣ? Сарта бардор, сарта бардор. Ина мара ки мебурдан тирма мекардам, баъд чӣ мешӣ? Дидӣ инсона чӣ хел бараҳмай? А? Дидӣ ки дар ҳаққиш чӣ қадар бераҳмӣ кардӣ? Доим сиёҳуш мекардӣ, доим пастиш мезадӣ ки ака як содай, як нодонай, як бефаҳмай. Дидӣ ки болои туҳмат кардан, болои сиёҳ кардан бо ғами тира хӯрдестай. Бо дар фикри тай ки ту бенон намонӣ, ту бекор намонӣ, ту дар кӯча намонӣ. Дидӣ ки ғами тира хӯрдестааст. Ёд бигӣ инсонгарира, ёд бигӣ одамгарира. Ман имрӯз тира ҷавоб наметам, имрӯз ман тира ай кор озод намекунам ба хотири анамис шахсият. Фаҳмидӣ? Ёд бигӣ одам одамгарира. Дар канал подписаться кунед, дар навор як дона лайк гузоред.